Бародарони азиз, дар Тоҷикистон медонем, моҳиро чӣ хел мехӯранд? Ҳамин моҳии бирёнам мегирӣ, немхе мегириш айкала. Яъне моҳии моро, моҳии Тоҷикистон қати суп хӯрда мешавад, барое ки беҳтарин ба мазза мепазанаш. Я будигам, кадомш чанд соман? Ширмоҳия я моҳиёи тоҷикия, ина моҳиёи тоҷикӣ. Я яксуман, ята дусуман, ята сесуман, ята чорсуман, ята панҷсуман. Чанд сум додӣ? 10 сум. Хеле недема. Ина ясма, ина ясма, дусума, сесума, чорсума, панҷсума. Бада. Мо шаш сум, як ага чор сум, ашмон 10 сум, тамом. Панҷ. Мо шаш сум, як ага чор сум, ашмон 10 сум, тамом. Панҷ. Я будигам, кадомш чанд суман? Ширмоҳия я моҳиёи тоҷикия, ина моҳиёи Чанд тоҷикӣ. сума мегирӣ дода? Я яксуман, ята дусуман, ята сесуман, ята чорсуман, ята панҷсуман. Чанд сум додӣ? 10 сум. Хеле недема. Ина ясма, ина ясма, дусума, сесума, чорсума, панҷсума. Бада.